мақомоти Тоҷикистон тасмим гирифтанд нархи фурӯши як сим-корти телефони мобил 250 сомонӣ муқаррар гардад. Чунин тасмим пас аз ҷаласае бо ширкати масъулини хадамоти алоқа, вазорату идораҳои қудратӣ гирифта шудааст. Амалӣ шудани нархномаи нав аз 20 август дар назар аст. ҳамкорам Абдулла Ашуров ба омӯзиши ин мавзӯъ машғул буд ва омода аст ки бо мо дар ин бора суҳбат кунад. Абдулло, салом. Нахуст бигӯ ки ин тасмим аз куҷо аст ва чаро якбора қарор шуд нархи сим-кортҳо боло бурда шавад? салом Шаҳло. Ҳамсуҳбатони радиои озодӣ дар се ширкати мобилӣ ки вуҷуд доштани чунин тасмимро тасдиқ карданд, ба гуфтаи мусоҳибон дар як маҷлисе бо ширкати менеҷерони сатҳи болои ширкатҳои мобилӣ, намояндагони хадамоти алоқа ва мақомоти қудратӣ масъалаи боло бурдани нархи фурӯши сим-кортҳо матраҳ шудааст. ин маҷлис ба гуфтаи ҳамсуҳбатон пас аз ҳодисаи ҳамла ба сайёҳони хориҷӣ дар ноҳияи Данғара дар таърихи 29 июл сурат гирифт ва мақомот дар доираи мубориза бо терроризм масъалаи боло бурдани арзиши сим-кортҳоро матраҳ карданд, то ки сокинон ҳардам онро иваз накунанд. Нахуст мақомот пешниҳод карданд ки нархи фурӯши як сим-корт 1000 сомонӣ таъин карда шавад. Аммо пас аз радду бадалҳо қарор шуда нархи сим-корти телефони мобилӣ 250 сомонӣ муқаррар карда шавад. Аммо ин ҳам нархи ниҳоӣ нест ва давра ба давра қимати он то ба 1000 сомонӣ боло бурда мешавад. Ба гуфтаи мусоҳибони радиои озодӣ қарор аст ин тасмим аз 20 августи соли равон мавриди амал қарор бигирад. Хуб, худи ширкатҳои мобилӣ ва хадамоти алоқа дар ин замина чӣ мегӯянд, Абдулло? масъулони ширкатҳои мобилӣ мегӯянд то кунун хадамоти алоқаи Тоҷикистон кадом як санад ва ё қарореро дар ин робита ба онҳо ирсол накардааст. Хадамоти алоқа ҳам то ба ҳол дар ин маврид изҳори назар надоштааст. фаҳмо. Аммо ҳоло арзиши сим-кортҳо чанд аст ва оё воқеан мушкили зуд иваз кардани сим-кортҳо вуҷуд дорад? воқеан ин ҳаст. нархи сим-кортҳо вобаста ба ширкатҳои мобилӣ албатта фарқ мекунад. Шаҳло ҳоло дар аксарияти ширкатҳо як сим-карти оддӣ аз 10 то 15 сомонӣ арзиш дорад. Дар бештари маврид ин маблағ ба суратҳисоби рақами сим-корт ворид карда мешавад ва амалан сим-корт барои муштарӣ бепул меафтад. вале бархе ширкатҳо воқеан сим-картро мефурӯшанд. Кандукои мо нишон дод ки масалан ширкати Билайн сим-кортҳоро бо нархи бештар аз 20 сомонӣ мефурӯшад. бинобар арзон будани нархи сим-корт ва гоҳо ройгон будани он мушоҳида мешавад муштариён дар Тоҷикистон зуд рақами телефон яъне сим-корти худро иваз мекунанд. барои мисол айни ҳол 4 ширкати бузурги мобилӣ дар Тоҷикистон Вавилон, Мегафон, Тисел ва Билайн ба муштариён беш аз 6 миллион сим-корт фурӯхтанд, аммо аз ин шумор танҳо 4 миллиону 100 ҳазор нафар аз сим-картҳо ба таври фаъол истифода мекунанд. Сипос Абдулло барои тафсилот.